пеналтиро гардониву ҷонат барояд. ин дар назар ғайриимкон менамояд, вале дар футбол ин ҳолатҳоро низ вохӯрдан мумкин. имрӯз аз футболбозоне ёд мекунем ки зарбаи пеналтиро бо арзиши ҷонашон гардонидаанд. бовар кунед ҷолиб хоҳад буд. обуна шудан ва лайк гузоштанро фаромӯш накунед. оғоз мекунем. сарпарасти навори мазкур ширкати 1x ба шумор меравад. дар 1x регистратсияи осон пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TOUCHFOOD. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. дар яке аз бозиҳои кӯчагии футбол дар Аргентина дарвозабони 17-сола Рамон Эсмаэл Каранел вафот кард. ин ҳодиса баъди зарбаи 11 метраро баргардонидани дарвозабони ҷавон рух дод. вақти асосии бозӣ мусовӣ анҷом шуд ва ғолибро зарбаҳои ҷаримавӣ бояд муайян мекард. зарбаи сахти охиринро Канарел ҷаҳиш карда бо қафаси синааш баргардонд. дигар бозингарон барои сейви олӣ хостанд ӯро табрик кунанд ва тарафаш давиданд. ӯ ногаҳон ба замин афтид. ёрии таъҷилӣ дар майдон набуд ва Каранелро яке аз мухлисон бо мошинаш ба беморхона бурд. мутаассифона дар роҳ дили Каранел аз кор монду ӯро наҷот дода натавонистанд. хабар доданд ки сабаби марг мушкилии кардиоӣ доштани бозингар шудааст. ҳолати ба ин монанд соли 2009 бо дарвозабони 19-солаи руминиягӣ Александр Ятан рух дода буд. дарвозабони лигаи дуюм баъди баргардонидани зарбаи ҷаримавӣ дучори марг шуд. ҳолати мазкур дар вақти тамрини дуҷонибаи даста ба вуқӯъ омад. ба дарвозаи Ятан зарбаи ҷаримавӣ таъин шуд ва дарвозабон ба хубӣ корашро кард. зарбаи сахт ба меъдаи дарвозабон расида буд ва ӯ эҳсос кард ки нафаскашӣ барояш қин шуда истодааст. вале бо ин аҳвол ҳам бозиро идома дода якчанд сейв низ кард. баъди чанд дақиқа бошад ба газон афтид. духтурон ҳарчанд ба кӯмакаш давиданд, вале ӯро наҷот дода натавонистанд. дили дарвозабон тоб навардааст. акнун ҳолатҳои кам фоҷиавӣ буда, вале ҷароҳатҳои вазминдоштаро мегӯем. биёед аз ҳолати ба наздикӣ рухдода шурӯъ мекунем. бозии Брага ва Порту дар моҳи март диданӣ шуда буд. мизбонон бо ҳисоби 2-1 пешсаф буданд, вале рақиб таслим шуданӣ набуду нашуд. ҳисоби бозиро аз пеналти футболбози бразилӣ Алекс Телес 2-2 кард. ӯ тӯбро бехато ба дарвоза зад, вале баъдан ҷароҳати вазнине бардошт. дарҳол баъди гол ҳимоятгарро иваз карданд, вале бе ӯ ҳам Порту бозиро ба фоидаи худ анҷом дод. чанд сол қабл ҳолати монанд ба ин бо ҳамлавари мунтахаби Уругвай ва тими ПСЖ Эдинсон Кавани рух дода буд. дар бозии даври 24 муқобили Бордо Кавани аз зарбаи пеналти ҳисоби бозиро дар дақиқаи 42 боз кард. ба фикрам дар иҷрои зарба чӣ хатогие кард ки оқибат аз рони пӯяш ҷароҳат бардошт. дар нимаи дуюми бозӣ ӯро Мбаппе иваз кард. ҷароҳат сабаб шуд ки Эдинсон бозиҳои плей-оффи Лигаи Чемпионҳоро аз даст диҳад. бале дар бозии ҷавобӣ бо Манчестер Юнайтед аз захира ба майдон баромада буд, вале ин кофӣ набуд ки онҳо муваффақ шаванд. ҳолатҳое ҳам буданд ки баъди зарбаи ҷаримавӣ футболбозон маҷбур шуданд ки ҷарроҳӣ кунанд. кори нимуҳофизатгари мунтахаби Венгрия Саболч худси омад накарду феврали 2013 дар бозии Ганновер ва Гамбург ҳодисаи нохуш барояш рух дод. ҳисоби бозиро маҳз ҳамин футболбоз аз зарбаи пеналти боз кард. ин бошад охирин амалкарди ӯ дар бозӣ шуд. дарҳол баъди зарба талаб кард ки ӯро иваз кунанд. чанд рӯз баъд ӯро ҷарроҳӣ бо сабаби даридани мушакҳо карданд. бе кӯмаки ӯ ҳам Ганновер рақиби худро бо ҳисоби 5-1 мағлуб сохта буд. дар ҳолатҳои дигар бошанд футболбозон баъди зарбаи ҷаримавӣ ҳам ҷароҳат бардоштанд ва ҳам дастаи худро дар ҳолати ногувор гузоштанд. моҳи октябри соли 2006 бозии чемпионати Украина миёни Ворсла ва Металлург. дар дақиқаи 43-юми бозӣ Давид Кверквелия имкони пеш баровардани дастаашро дошт, вале ҳангоми иҷрои пеналти ӯ лағжиду тӯб болотар аз дарвоза рафт. худаш бошад ҷароҳати мушак гирифту ӯро иваз карданд. ин сабаб шуд ки дастааш аз ҷоми мусобиқот бенасиб монад. соли 2016 финали ҷоми лигаи Англия миёни Ливерпул ва Манчестер Сити. вақти асосии бозӣ бо ҳисоби 1-1 ба охир расида истода буд ва мухлисон интизори зарбаҳои пеналти буданд. бозингарони Ливерпул 3 маротиба натавонистанд зарбаи пеналти иҷро кунанд ва ҳамааш аз Лукас Лейва оғоз шуда буд. ӯ на танҳо зарбаро барбод дод, балки худ ҳам ҷароҳат гирифта 7 моҳ аз майдон дур шуд. ҳамааш ҷиддитар аз фикр мекардаамон будааст. бори надидам ки чунин ҷароҳат баъди зарбаи пеналти гиранд, гуфтааст Клоп баъди бозӣ. дидед, ҳатто Юрген аз ин ҳолатҳо бехабар будааст, вале шумо аллакай аз ҳамааш огаҳед. барои ҳамин ҳамеша пайгири наворҳои ҷолиб аз канали Футбародарон бимонед. хайр.